ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи Рахш ТЖ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор якчанд намуд хона, замин, квартираҳои нав қабул кардем, ки пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон ҳаста. Квартираҳои тайёр бо нархҳои 165 000 сомонӣ ва хонаҳои фурӯшии арзон ҳаста, бадро ки бо нархҳои 80 000 сомонӣ. Ҳамин хел нархҳо ҳаста. дӯстони азиз, шумо дам агарам хали хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, чизе ки барои фурӯхтан бошад, марамат шумо сурат маълумот шуроӣ кунем, дар видеои оянда фурӯшта мегузорем. дар имрӯза дӯстони азиз, як 7-8 хонаҳои арзон ҳаста, ки аз территорияи Душанбе, Ваҳдат, Қурған, Рудакӣ ҳамин тарафо бадон ҳаста. барои видеонавори мо то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментария нависед, ки ба шумо чӣ хел хонаҳо дар кор ҳаста. мо дар видеои оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. курси имрӯза 1000 рубл баробар аст ба 147 сомонӣ. навора сара мекунем, рафтем. якум квартираи фурӯшии имрӯза ҳаста. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар пойтахт, дар райони Фирдавсӣ гуфтага саи соҳибшон, Гипразем, маҳаллаи Шайнак, пеши мактаб ва маршрути 45 амиҷакати мегзарад. сехонага квартира ҳаста, ки дар дуюм ошина қарор дорад. доми ду ошинаи бародарон. сехонага квартира дар дуюм ошина 74 квадрати метре. бо обсои таъмин ҳаста. ошхона, баня, кухни, термиз, дута мегад балкон ҳаста. бадон азиз, дар пеши дом мегад мактаб, садик, масҷид, медпункт, аптека, яъне ки сетаи дигар мағоза ҳаста. мегад бенигоҳ, мегад ҷои хубае. хона мегад техпаспорт дорад, мегад ҳуҷҷатош мегад 100%, мегад дар номтон карда метиҳад. дастроshi мегад мефурӯшад бо нархи $22000. ва одамоне ки наличие мегиранд, мегад арзон ҳам мешавад, ё ки ба ягон хонаи заминӣ кати, яъне ки хонаи заминӣ кати аз территорияи ҳамин Душанбе, тарафҳои колхози Россия, Ленинский район, Рудакӣ ё ки восточни Халма, ҳамин тарафҳо мегад хонаҳои заминӣ ҳам бошад, алиш мекунем. фақат нами сета ҷода бадон азиз. тарафҳои колхози Россия, Рудакӣ, восточни Халма, ҳамин тарафҳо бошад, ба хонаи заминӣ ҳам алиш мешавад. кадоми сумкати мегирад бо нархи $22000 дӯстон азиз, ки бо арзонтар ҳам мешавад. ина рақамо мегафони Тоҷикистон кор мекунад ва рақамо Россияшон ҳам кор мекунад. рақамо Россияшон WhatsApp, имо ҳамачи пайваст доранд. занг занед, дигар маълумот агар сехонага бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ. дар они хонаҳо хайр ремонт дорад, барои зиндагитон мешавад. нархшам қимат нест дӯстон, хайр ина бо перевод карда $1 бинем. хоҳиш мекунам лайкотон нагузорем ва силкаи навори моро дар WhatsApp имотон падисаш кунем. дуюм хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. баъдро қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Шомансур гуфтага аст саи соҳибшон, тарафҳои Жилмастив гуфтага аст саи бародарон ва Каротгинский. сета ҳамин хел ном навистага ҳастанд. ноҳияи Шомансур дохил мешавад, тарафи Жилмастив ва Каротгинский мегад соҳибшон. ҳамагӣ 7 сотиқ замин маҳсулот дорад, ки 3 дар хона кардагӣ тайёрай. яъне бисёр чӣ хел тайёр гум, шкатур, монтаж дар тиреза часпондага аст, фақат рангубор баъзе корош мондага аст. хона гирда як 90% ҳамин хел тайёр аст. хай бо аниқ карда мегирем. гирди хона маҳкам, об сует чама аст. хонаҳои навсох дар тирезаҳои пластикии нави пачка. дастрошона мегад фурӯхта мешавад бо нархи $270000 сомонӣ бародарон, ки бо арзона мешавад. хона уже гӯем тайёр аст, яъне ки фақат дурунои хона суратша роӣ накарда, кадомитон мехарен, яъне бо занг зада пурсед. даруни хона фақат ҳамин хел рангубор баъзе корҳои меличовкаш мондагиае. одамоне ки мегӯянд наличие мегиранд, мегӯянд бо арзон мекунем. обсвет бо ҳамаи шароитҳо, 3 дар хона бо калидорӯшкати марамат, зангзани рақамошо тисела кор мекунанд. дӯстони азиз, шумо дам агарам хали хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин барои фурӯхтан бошад, марамат сурат маълумот шуроӣ кунем, дар видеои оянда эълонда мегузорем. сеюм квартираи фурӯшӣ аст. баъдрон аз территорияи шаҳри Бохтар аст, ки шаҳри Қурғонтепа баъдрон дар пеши бозори Нихида қарор дорад. ҳозир ҳамаша фаҳмода метиҳем. якхонага квартира аст, ки дар якум ошина қарор дорад, 35 квадрати метре. бо обсои таъмин аст. ошхона, баня, кухни, ванна, ҳоҷатхона мегад отдельния. боз мегад лаби роҳ да мегад дар поён мегад бо ҷои агарочам, яъне ки заминам дорад, ки қатиш мегад ҳисоба. шаҳри Бохтар назди бозорчаи Нихи гуфтага аст соҳибшон. хона мегад мисол дарош кушода аст. ошхона, баня отдельна ва бо дар поёнам заминча агаро дорад, қатиш яъне ҳисоб мехӯрад. ванна ҳамач отдельни.
дастроша мегӯяд мефурӯшад бо нархҳои арзон 175,000 сомонӣ. Баъдон боз қадшон хай савдо кунед. 175,000 сомон квартираи арзонак аз территорияи шаҳри Бухтар дар Нихи бозорда. ина рақамҳои ака ҳастай, мегафон ҳастай, кор мекунанд. маълумотҳои аниқ ва пурраша як бор дига аз ҳамин соҳибашон гирем. дӯстони азиз, аз кадом территория шумо агар квартирахар бошед ё ки хона замин, албатта нависед дар комментария, мо гуфтагӯи шуморо ҷудо карда пешкаштон мекунем. агар ёфтем, албатта хоҳиш шуморо иҷро мекунем. ҳамон гуфтагитона аз одамони фурӯшандаҳо ҷудо карда пешкаштон мекунем. лайкура занед. чорум хонаи фурӯшии назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар тарафҳои варзоб гуфтага сар баъдро не ки ноҳияи Сино мега дохил мешавад. тарафҳои Ҷангалак, шаҳри Душанбе, варзоб баъдрон. ҳамагӣ 6 сотиқ замин маҳсулат дорад ки 3 дар хона кардагие ки якта ошхона бания кухнӣ. дарони хонаҳо мегӯяд ремонт кардагӣ нест, фақат дар тирезаҳош часпондагӣ аст. не ки даронша мегӯяд мисол ремонт пимоша худатон мекунед. об светча мегӯяд ҳаста гирдашта одамҳо зиндагӣ доранд. ҳамин як дона сурат дошта, ҳамин суратша пешниҳод кардианд. дастроша мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 170,000 сомонӣ. хоб бо одамоне ки наличи мегиранд мега бо арзонтарам мекунем мега соҳибшон сӯрад дар рақамошон мегафон аст кор мекунад. аз ҳамин рақамҳо дига маълумотҳои пурраша мегирем. хоҳиш мекунем дастгиритона фаромӯш накунед, лайкотона гузорем ва имконият бошад ҳамин навори моро дар ватсап имото падида кунед. ҳамин қадр хубӣ аз тарафи шумо. панҷум квартираи фурӯшии навбатӣ аст. дӯстон боз аз территорияи Душанбе астае ки пойтахт дар пеши цирк гуфтага аст. соҳибшон ҳамин хел цирк нависиян маълумотча. хоб якхонага квартира астае ки дар якум ошина қарор дорад. доми 4 ошинаи кирпичине. якхонага квартира дар якум ошина, яъне ки доми 4 ошина аст. баъдрон 28 квадрати метре. ремонти хона мегӯяд средняй, обсвет мега пастяни ҳастай. ошхона бания кухнӣ пеши остановка, яъне лаби наздикии роҳ, мактаб, мағоза ҳама чи дар наздикишон ҳастай. маълумотҳои иловагира мега тариқи телефон худашон бо мефаҳмонанд. нархи квартира мега 245,000 сомонӣ аст. баъдрон бо арзонтара мешавад мега соҳибшон. лаби роҳда мегӯяд бо нархи 245,000 сомонӣ. агар ягон маълумотҳои ҳамин квартира кам бошад, агар нафаҳмида бошед, ин рақамҳошон навистагааст ва видео аз ҳамин рақамҳо маълумотҳои иловагиша занг зада гирем. лайкора занед, навора падисаш кунед. шашум хонаи фурӯшии назди ҳавлигии навбатии баъдрон ҳаста аз территорияи ноҳияи ҳамадонӣ аст. баъдрон ки яъне московский ноҳияи ҳамадонӣ ҷамоати ЖБИ наистага аст. соҳибшон намедонам чи ба хато наистиянд. соҳибшон ҳамин хел ҷамоати ЖБИ наистага аст. баъдрон кадоме ки аз ҳамон территория аст, илтимос худаш ё ки мефаҳмад ё ки бо занг зада мепурсам. обшим 3 сотиқ замин аст ки 3 дар хона кардагия. баъдрон ки хона гирдаш маҳкам, ошхона бания кухнӣ не ки сохтмони хона мегӯяд, яъне пурраи бад нест. баъдрон яъне хона нимкона сохта, шкатор монтаж кардагӣ ҳастай. хоб об светчам аст. хонаҳо чӣ хел гум якташ уже тайёр аст, дигарош нехай. бо як бор дига дӯстони азиз маълумотҳои аниқша гир ҳамчун коробка ҳисоб кунем мешавад. ҳамин хел якташ ҳамин хел барои чӣ уже дар теза часпондага аст, тайёра. хоб дастрошона фурӯхта мешавад бо нархи 90,000 сомонӣ. баъдрон бо арзонтара мешавад. маълумотҳои иловагӣ ва пурраша тариқи телефон мегиред. рақамошон навистага аст. марҳамат дӯстони азиз, дига маълумотҳои пурраша гирен. аз кадом территория мисол ҳамин тоҷикистон, аз кадом гӯшааш агар хонахар ки бошен дар комментария нависен. мо агар ки аввал ёфтем аз одамони фурӯшандаҳо, албатта пешкаштон мекунем. ҳафтум хонаи фурӯшии назди ҳавлигии навбатӣ аст. баъдрон бояд тега аст аз территорияи шаҳри Кӯлоб аст ки тарафҳои райони Чапаев гуфтага аст, деҳаи Маҳмадалӣ гуфтага аст. соҳибшон шаҳри Кӯлоб, Чапаев, деҳаи Маҳмадалӣ. баъдрон ҳамагӣ 9 сотиқ замин дорад ки 3 дар хона кардагӣ тайёр, якта ошхона бания кухнӣ, ҳаммом, ҳамаш аделни адел мега соҳибшон. ремонтҳои замонавӣ кардагӣ дар дуруни хона об аст. яъне хона мега бо ҳамаи чизи чораш мега фурӯхта мешавад. баъдрон хона ремонти замонавӣ кардагӣ хонаи дуошина ҳисоб мехоҳад. борошам яъне мешавад ки мисол зиндагӣ нанагӣ ҷои хона дорад. дар ҳамин хона чизе аст бо ҳамаи чизи чораш мега соҳибшон.
хай такрор карда намегирем. Ошхона баня кухни калидор ва меҳмонхона ҳамашон ремонт кардаги ҳастанд. Дастфирошам мегӯяд мефурӯшад бо нархи 200 000 сомонӣ ба дрон бо арзонтара мешавад. 200 000 сомонӣ ки боз муомила мекунад, мегӯяд дар наздикиш ҳамаи чизҳои лозимӣ ҳастанд. ина рақамошон ҳастанд. занг зада бо маълумотҳои пурра ва аниқташа аз соҳибашон гирен. то қассуми холӣ гуфтагӣ ҳастанд. нашуд алиш палиш ин хел вариантҳора ягонша номша гирифтагӣ нестанд. дӯстони азиз, шумо дам агарам хали хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, чизе ки барои фурӯхтан бошад бар дрон, марҳамат шумо сурат, маълумот, адрес, рақамотро нависта роҳӣ кунем. дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имзо навор мон ҳамин хонаи фурӯшӣ буд. то видеои оянда худо нигаҳбони шумо.